салом алейкум бародари азиз, хушомадед ба канали ман Ибн Сино. Марҳамат кард буред подписатсия кунед. Канали Ибн Сино YouTube дурем подписатсия кунед. Ин ман ҳастам духтур Беруз Мамаҷонович ва канали TikTok ман доктор Беруз. Бародари азиз, вақте ки шумо вақте шуморо тавбат мекунам мисол дар дигар ҷо, вақте мисол шумо ба медбрад ё ки ниёз доред, мақсад равед фақат дар духтурхонаҳо ё ки дар клиникаҳо шумо тавбати худро гиред. Чунки умуман ҳами бародароне ки бисёр мақсад чунанд, мисол мегиранд, мақсад мегӯянд ки мо укол кардан метавонем ё ки видавена укол кардан метавонем, мисол дар қимиш укол кардан метавонем. Умуман шумо кӯшиш кунед ки дар ҳамин хели инсонҳо укол накунед. Чун барои чӣ? Барои ин ки мақсад ин ҳозир ман занг задагӣ ҳастанд. Бемори мо агар иҷозат диҳад, мақсад барои мисол видео кардан ки ман шуморо нишон бидам, бемори мо мисол ба одаме ки просто гуфтагӣ ки ман метавонам уколш кардаги аст, мисол дар қимиши свич шидагӣ, та наметавонӣ ҳам як ҷоро укол кардан наметавонӣ. Умуман укол ки наметавонӣ кардан накун ҳам укола. Барои чӣ? Барои ки мақсад ҳамунҷа свич метавад ё ки дар ягон нерв попал мешавад. Мақсад одама яамра фалаҷ мекунӣ ё ки яамра мақсад инвалидш мекунӣ. Баром қара ман ҳозир раҳкӣ мекунам. Худо насиб бошад, агар иҷозат диҳад, ман ба шумо видео кардан мепартом ҳол аҳволи бемора. Мисол шуморо нишон медиҳам ки мисол чӣ хел аст. Хуб, худо нигаҳбонтон боша. Видеоро нагзоред то хушо тамошо кунед. Ягон чизе ки мақсад инструментро монда бишавад. Бародаро азиз, саломи ҳамаи дигар. Ин видео ҳатман дар TikTok ва YouTube гузошта мешавад. Ман аз ҳама шумо иттилоҳона хоҳиш дорам ки ҳеҷ маҳал мисол одаме ки медбрад нест, мединститут хондагӣ нест, вообще-то ҳамин дороҳо чақа нашавед. Вақте худтон самолечение накунед ва укол накунед. Ҳозир ҳамин яке ки дар назди ман қарор дорад, худаш худша укол кардагӣ, бовар кун, хай свич гирифтагӣ ҳамун дари кун. Ба забони тоҷикӣ мегӯям, да, кумич. Илтимос ҳамин корро шумо пеши худ накунед. Барои ки дар шаҳри ғарбӣ мақсад шумо худтон дар дигар касот дарди сар мешавад. Илтимос. Баъд дигар клиникаҳоро меред, дигар клиникаҳоро мақсад шуморо нигоҳубин намегирад, қаттон соз гап намезанад. бовар кунед яке ки дар назди ман қарор дорад, худо дар тӯри сарай 300-400 мл рӯзи аллакай чирк рафтада, оли тоза шинагӣ нест, хуни тоза бомадагӣ нест. Ҳар дарои кун вале чирк гуноҳ гирифтагӣ. Акар руташо гардонад, руту башкам хонад, башкам хонад. Бия акай бия. Ин нигоҳ кунед да мақсад. Ин инҷода кам инҷода. Ин ин тарафам чирк бомадааст да, ин ин тарафам ҳамчун картошка барои сахта. Ҳеҷ маҳал ба ин хатогиҳо роҳ дода нашавад. Илтимос аз ҳама шумо хоҳиш дорам. боқӣ дар амони худо нигаҳбонтон бошад. Канали мана дастгирӣ кунед, мақсад ҳаматонро дастгирӣ кунед. Ман барои чӣ гуфтам як ҷо бикушем, клиника бикушем, аз замин фемини хидмат дорам, бикушем як ҷода. Барои нам хеле рӯзу мақсад. номери ман 115 398 32 60 дар авқаби Сбербанк WhatsApp ҳамаш ҳаст. мудирои ёрдам кунед, дастгирӣ кунед. Оянда мақсад ҳам клиникаро бисозем. 10,000 мекбартоид барои 10,000 мегӯяд ояндаето мақсад бепул мешавад. Тавбат ҳама чиз бепул мешавад. Скориям ҳама чизро оянда ман худом мекушам. Худо нигаҳбонтон бошад.